масъуди аҳмадзод акнун бар муқобили ҳарифаш аз федератсияи русия нерӯсанҷӣ мекунад. бар муқобили исмоил Кирчиков. ин ҳам рақобати дидани ҷӯрӣ асосии тақдирсоз хуб сафедпӯш аст исмоил Ҷесиков ва масъуди аҳмадзод бо яктаки сабз рақобатро оғоз мекунад. бо адои эҳтиром нерӯсанҷӣ оғоз мешавад. довари ӯзбекистонӣ гиред мегӯяд. ин ҳам албатта дар вазни 71 килограмм аст. марҳилаи 4 ниҳоӣ. исмоил Ҷесиков аз федератсияи русия ҳунари хеле шоиста ҳам дорад, вале масъуди аҳмадзод ҳам тарбиягирандаи гӯштини аҷдодӣ аст. албатта он паҳлавонони муваффақе ки имрӯз мо дар риштаи гӯштини ҷудо дорем нахуд аз мактаби гӯштини миллӣ гузаштаанд. барои масъуди аҳмадзод беҳтарин фурсатест то дар қатори он беҳтаринҳое ки роҳи худро ба марҳилаи нима ниҳоӣ ҳамвор карданд худро ҳам шомил кунад. ва мухлисон ҳам албатта дастгирӣ мекунанд масъуди аҳмадзодро. албатта бинандаи азиз инҷо месазад ки мо бори дигар таваҷҷӯҳ кунем ба он мусобиқаҳое ки дар тоҷикистон дар сатҳи байналмилалӣ роҳандозӣ шуданд. агар бори аввал 8 даста яъне 8 кишвар дар мусобиқаи байналмилалӣ дар тоҷикистон ширкат намуда бошад, баъдан ин теъдод ба 12 расид ва дар панҷумин мусобиқаи байналмилалӣ ки соли 2022 баргузор шуд 30 кишвари ҷаҳон ба тоҷикистон омаданд. дар чемпионати осиё аввалин чемпионати осиё бошад 31 кишвар. ҳамин тавр бубинем дар чемпионати ҷаҳон аллакай ин шумора ба бештар аз 60 расид. имтиёзи баъдан бар ҷониби масъуди аҳмадзод паҳлавони тоҷикистонӣ. исмоил Ҷесиков, Мирзо Ҷамил Рамазонов маълум аст ки таҷриба дида аст. аллакай довар рақобатро боз дошта буд. баъдан масъуди аҳмадзод инҷо мехост барои партов кардан ҳаракат кунад. албатта дар қатори он
шахсиятҳое ки барои бо адои эҳтиром ба ҳамдигар рақобат оғоз мешавад. раиси кумитаи Зорев Константин ҳукумати ҷумҳурии Молдова ҳам албатта ки ҳаст ва ин ҷараёнро ҳам тамошо дорад. ва боз Масъуд барои ба замин овардани ҳариф талош кард, аммо ин навбат муваффақ нашуд. ба ҳар ҳол як бадане ки дорад ӯро пешсаф мекунад. агар то ба дақиқаҳои охир ҳамин пешсафии худро нигоҳ дошта тавонад паҳлавони мо. ин ҳолат аллакай мушкил буд барои гирифтани натиҷа. бояд ба ҳариф иҷоза надиҳад Масъуди Аҳмадзод ки аз боло дорад, чун аз боло доштан бисёр хатарнок аст. ба Масъуд огоҳӣ додам, боз огоҳиро пас мегирад довар. сонияҳои кам боқӣ монданд то анҷоми вақти асосӣ. як бадан пешсаф мекунад Масъуди Аҳмадзодро ва ӯ ҳам фишор меорад, истодагарӣ мекунад ки ҳамин пешсафиаш то ба охир идома кунад. хаста ҳам гардидааст Исмоил. бубинем дигар дифоъ мекунад. ин пешсафии худро мехоҳад нигоҳ дорад Масъуди Аҳмадзод ва ҳамин тавр ҳам шуд. паҳлавони дигари мо акнун дар вазни 71 килограмм роҳи худро ба марҳилаи нима ниҳоӣ ҳанвор месозад ки албатта қобили ана ҳамин кафкубиҳои меҳмонон аст Масъуди Аҳмадзод. ва албатта ин пирӯзиҳо, ин ғалабаҳо боз таъби мухлисонро ҳам хуш мекунад ва муҳаббати мардум, хоҳиши мардумро ҳам ба гӯштини аҷдодӣ бештар месозад. бубинем ҳама нишастҷойҳои толор аллакай пур шудаанд. таваҷҷӯҳ ба паҳлавонон хеле зиёд аст аз ҷониби мухлисон. бадане ки Масъуди Аҳмадзод гирифт, билохира ӯро пешсаф кард. агар мо